салом алайкум дӯстони азиз, агар кадомира дар ёдиш боша як вақт сайти вебкоин буд, яъне ки ҳама касаму дар ҳамин сайт кор мекардем ва якчанд рӯз пеш як сайти нав ӯшидагай мақсад ки ранги сайти вебкоинай. агар кадоми дар сайти вебкоин кор кааги ва худаш уже хит кард, кадоме ки дар канал подписаться кааги нестай ҳатман подписаться кана ва кадоми дар телеграм канали ман нестай, силкаи телеграм канал дар комментария ва дар описанияи видео монда мешавад. ҳатман дар омада подписаться кунед, то ки аз сайтҳои нави пулкоркунӣ якум шуда бохабар шавед. ва мегзарем ба сайт, мебинем чӣ хели сайтае ва чӣ хели кор мекунад. вақте ки дар сайт дар омадем камтар ба поён мерем, даиҷа регистратсия нависта шудааст ва мо даиҷа медарем регистратсия мекунем. сайти вебкоин агар дар ёди кадом боша, дая рӯз 1,86% платид мекард ва ин сайт дая рӯз 2% платид мекунад. барои регистратсия кардан ба регистратсия медароем ва дар инҷа мо регистратсия мекунем. дар якум эмейлмона мемонем, дар дуюм номона интихоб мекунем, яъне ки логин. дар сеюму чорум як парол интихоб мекунем, тамом. баъд дар инҷа дар ду ҷо галочкаро мемонем, отправид мекунем, тамом. мо дар сайт регистратсия мекунем. вақте ки регистратсия кардем, тамом, баъд камтар ба поён мерем, дар инҷа нигоҳ кунем получить бонус. агар ки мо ба ин получить бонус клик кунем, тамом, яъне ки мо дар балансмон бонус мегирем, аллакай майнинги мо ба кор медарояд. получить бонус мекунем ва як бор дига забрат мекунем, тамом, аллакай мо бонуса гирифтем. баъд нигоҳ кунем, дар боло запустид нависагаи запустид мекунем ва тамом, майнинги мо ба кор даромад ва дар баланси мо рубл ҷамъ карда метавад. яъне ки мо ба ин бонуси додагишон кам кор мекунем. ҳама сайти вебкоина медонист ки чӣ хели дар ин сайт кор кардан дар кор ва дар боло увеличить скорость нависагӣ буд ва дар поён яъне ки балансиш барои вивод карданаш. баъд дар поён статистикаш худаш метавад. ҳисоби бонуси додагишон мо дая рӯз кор мекунем 2 копеек. сайт 6 ноябр ҳуишидагӣ ва дар сайти вебкоин статистикаш онлайн буд. кадоме ки пополнение кесаю ки кадоме ки скорость харидесай, ҳамаш онлайн режим дар сайт буд. ин сайдан ҳаму хелай. нигоҳ кунед ки кадоми 100 рубл да скорост харидай, 10 рубл да 10 рубл да ҳам хеле рафтагиай. бо камтар дига ба поён мерем ва нигоҳ мекунем ки чӣ қадари вивод кестай, барое ки сайт оли навтарай. нигоҳ кунед кадоми 19 рубл, 3 рубл, 1 рубл, 4 рубл ҳам хели вивод када рафтесанд. ва дар инҷа нигоҳ кунем, показать меню нависагаи. ба показать меню медароем ва камтар ба поён мерем, ба настройка медароем, охири сайт мерем ва мо дар инҷа номери пер кашлогмона сохранид мекунем. вақте ки номер пер кашлока мондем, сохранид мекунем, тамом. аллакай пер кашлоки мо сохранид шид. баъд ба меню медароем, ба рабочий стол медароем, бо дар боло виплата нависаги. агар ки мо ба ин виплата дароем, яъне ки дар инҷа абзори калони статистикае ки вивод кардесан, дар инҷа ҳамаша нишон метавад. ба виплата медароем ва шумо дар инҷа дида метавонед ки 15 одами охире ки вивод кардагиянд. дар боло нигоҳ кунед, сания кадоми ҳастанд, 19 рубл вивод кардагия, бо дар поён бо 3 бор дига вивод кардагия. як бор дига 92 рубл, 23 рубл, 83 рубл. ва дар инҷа нигоҳ кунед, увеличид нависаги. ба увеличид медароем, як хеш скорост дар инҷа места 10 рубл. агар ки мо камтар бисёртар пополнит кунем, яъне ки бо падарка дорад. агар ки мо 10 скорост монем, дар инҷа мешавад 100 рубл ва ягон хел падарка надорад. агар ки мо 100 скорост бихарем, 1000 рубл да мехарем ва бо 10 скорости дига дар балансмон падарка мекунад. вақте ки шумо чанд скорост харидаин бошен, дар инҷа нигоҳ кунед, 1000 рубл да агар бихарем ва дар поён бо статистикаша нишон метавад, яъне ки дар 1 соат 1 рубл 10 копеек кор мекунем ва дар як рӯз боша 26 рубл кор мекунем. оплатид мекунем. масалан ман 1000 рубл ҳозир бо скорост мехарам. ва дар инҷа шумо метавонед ки через фри каса пополнит кунед ва через пер кашлок. через пер кашлок боша мо ай 10 рубл пополнит мекунем. ба пер кашлок медароем ва мора рост ба пер кашлок мебарам. мо дар инҷа рубла интихоб мекунем, подтвердид мекунем, оплатид счёт мекунем, мора рост ба пер кашлок мебарам, мо подтвердид мекунем, тамом, пул дар баланси сайтмон дабавид мешавад. ва аллакай ма дар сайт 1000 рубл пополнит кардам ва камтар ба поён мерем. дар инҷа майнинга бинен чӣ хели ҷамъ шудесай, рақамура бинен мегӯӣ ки миллион ҷамъ шудесай ва дар поён яъне ки статистикаи худтона дида метонем. ва дар баланси ма ҳаста 10 хеш скорса, дар 1 соат ма кор мекунам 1,10 копеек ва дар рӯз кор мекунам 26 рубл. ва камтар ба поён мерем, статистикаи сайта мебинем. ай боло диимша нигоҳ кунед, 1000 рубл пополнит кааги, и одам маям. баъд бо баъди ма кадоми 20 рубли дига пополнит каагиай.
ва барои пула вивод кардан аввал дар баланси мо яъне ки дар майнинги мо чӣ қадар пуле ки ҷамъ шидеста боша мо ҳамаша сабрат мекунем. вақте ки сабрат кардем тамом пул дар баланси асоситон барои вивод кардан меяд. даиҷа вивод кардан минимал каш а 1 рубл аст. биёен минимал каш дар баланси ма яъне ки 1 рубл ҷамъ шавад. баъд пула вивод мекунем. дар видеои аҷоя нишон медиҳем ки сайт платид мекунад ё ки не. ман видеоро паузада мемонам. минимал каш ки 1 рубл ҷамъ шавад видеоро пауза мегирем ва пула вивод мекунем. ва карочи дар баланси ма 1 рубл ҷамъ шид. ва баланси мо шидаг 1 рубл 22 копеек. кадомира агар дар ёдиш боша ма дар сайти вебкоин то 20 000 рубла пополнит карда будам. аввал 1000 рубл 2000 рубл ва сразу дар видео 10000 дига ма пополнит карда будам. яъне ки ин сайтчан месанҷем ва дальше пополнит кардан мегирем. барои пула гирифтан просто вивод средства мекунем ва дар поён дар баланси мо агар чӣ қадар пуле ки боша дар ҷа худаш основной нишон метам ва минималка пула гирифтан а 1 рубл. дар поён ҳам пуле ки дар баланси мо аст амура мемонем синят мекунем ва тамом 1 рубл 22 копеек дар пер кашлоки мо гузашт. бо медароем ба пер кашлок мебинем ва аз ҳисоби комиссия дар баланси мо гузашт 1 рубл 20 копеек. яъне ки автоматически дар ин сайт мегзара ва комментария дора ки ай ҳамун сайти майнинге ки мо кор кардем. вақтон дидем ки ман дар ин сайт 1000 рубл пополнит кардам ва доходи ман дар рӯз чӣ қадар зиёд шидеста. силкаи сайт дар комментария ва дар описанияи видео монда мешавад.